тоҷикистон дар 6 моҳи охир ба афғонистон ҳудуди 1 миллиард киловатт нерӯи барқ фурӯхтааст. мақомот мехоҳанд ин рақамро то охири сол бештар кунанд. соли гузашта дар маҷмӯъ ҳамагӣ 900 миллион буд. ин сол мумкин боварӣ дорем ки то 1 миллиард киловаттсоат барқ интиқол дода метавонем. вазири энергетика ва захираҳои оби тоҷикистон гуфт бо мусоидати созмонҳои молии байналхалқӣ тоҷикистон тасмим дорад соли ҷорӣ ҳудуди 135 рӯстои ҳаммарзи афғонистон бо тоҷикистонро бо нерӯи барқ таъмин кунад. ширкати Помир Энерҷи корҳои хеле зиёдӣ карда истодаем. ҳозир аз замин дарвоз сар карда то ишқошим қариб ки дар тамоми минтақаҳои он тарафи дарё аҳолӣ бо барқ таъмин ҳастанд. зиёда аз 2,3 миллион киловаттсоат барқ дар 6 моҳа фақат ба қисмати афғонистонӣ аз ширкати Помир Энерҷи интиқол дода шудааст. ширкати барқи тоҷик мегӯяд дар 3 моҳи соли равон аз фурӯши барқ зиёда аз 15 миллион доллар фоида дидааст ки бештараш аз фурӯши барқ ба афғонистон ба даст омадааст. феълан 1 киловаттсоат барқи тоҷикистон дар афғонистон 4 сенти амрикоӣ нарх дорад ки қариб ба 40 дирҳам баробар аст. тоҷикистон ки дар зимистон аҳолиашро бо нерӯи барқ таъмин карда наметавонист 2 сол пеш эълон кард ки маҳдудияти нерӯи барқ бардошта шуд. аммо аввали соли равон ғайриинтизор ва бидуни огоҳии пешакӣ дубора реҷаи интиқоли нерӯи барқ ҷорӣ шуд. сокинон мегӯянд тоҷикистон барқро ба кишвари ҳамсоя мефурӯшад ва мардуми худро бебарқ мемонад. иддаое ки барқи тоҷик рад мекунад ва маҳдудиятро расман таъмири хатои интиқоли нерӯи барқ меномад.